Аманда, салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Микрофони хикабдам камтар Шамулай Далави об. Имрӯз гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна шумо метавонед ба Великобритания, яъне ки ба Англия ба кор биёед. Чӣ ба кисаросима нашен, чӣ гуна документ тайёр кардан дар кори ҳамаира. Ва пеш аз дар ин тема гап занам, ман мехоҳам дар як темаи дига гап занам ки бештар дар хейтиро алоқамандӣ дорад. Дар баробари оне ки одамое ки мехоҳанд омада ба инҷа, одамое ки хоҳиш карда буданд ҳама ҳамин корома ба хотири ҳама ҳамиҳои бо ҳастаи дига гурӯҳи одамо. Дар ин бора пурра ҳамаша гап мезанем. Бародаро, танҳо барои мухлисои ҷанговару бузингару ссилка ки дар комментарияи видео закрепиш шудагиа шумо бо воситаи ссилка метавонед бигзарен дар сайт регистратсия кунед ва ҷанговару бузингар дӯстдоштаи худтонро интихоб карда дар бурди ӯ пул кор кунед. Фаромӯш накунед дар вақти полин регистратсия кардан промокоди канала истифода баред, то ки бонус ба даст биёред мувофиқи сумми мондагитон. Ссилка барои регистратсия кардан промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит карда шудагиа. Мехоҳам дар бораи ҳамун гурӯҳи одамои гап занам ки ман ин гуна одаморо хейтер меномам ва гапҳои ӯ барои ман ягон аҳамияте надорад. Агар ки аҳамият медошт, ман то ин вақта ин кор ман пеш намебурдам, давно каналмо удалит кардаги будам. Лекин ман гапа пас барои чӣ мегум? Барои худи ҳамон одамо дили ман месӯзам, может ҳамин гапи ман камтар ба ӯ таъсир барасонам ва тарзи фикрёнишонам мненишона дигар кунам. Яъне ки ҳастай группаи одамое ки менависад гӯҳи англичаноро хӯрда бигардем, ин ҷои фахрш нестай, дишови сила дигараш дурун ба дуруни ферма пиёз чинда бигарден, ё ки менависанд ки изо накашен, туалетотонам камера кунед. Ман ҳатто туалетом не, ман душкинимам камера мекунам, ман дар ягон ҷош чи нестай, барое ки шумовори гурӯҳи одамо барои ман ҳеҷ каен. Ҳамин душкинима камера мекунам, просто лозим ман камтар хароба кунам, исуси танам соз шавам, душкинима камера мекунам, мепартом. Именно барои то бибинӣ что нормальный шай. Даже туалетам кардам, партофтам, всё равно менависен. Ин маъноиро дорад ки шумо ҳамин хел одамен. Шумо беҳбуди ягон каса намехоҳед. То что ки ман дар инҷа кор кардаистам, то что ки ман дар инҷа видео кардаистам, партофтем, ты дига кор надорӣ мегӯ. Видео кардани партоф дига чиз. Ты дига кор надорӣ гуфтан, кори ту хатое, барое ки ҳамин кори ман. Кори ман блогерам. Агар ки ман дар бораи кор дар Англия, ай Тоҷикистон қарор доштан ё дар Россия будан мекардам, бисёри одамо кор дар Англия ҳар намудай, ҳар ҷои кориш ҳастай. Гапи маро бовар намекардам, барое ки ман худам дар уҷа нестам. Ман омада ира кора айдрун кардаистам. Яъне ки по сути ман кори хидма кардаистам. Ман блогерима. Чизе ки шумо мебинед, контенти ки шумо мебинед, кори ман. То что ки ман дар ферма кор карда шуморо нишон додаистам, иш ҳам кори ман. Яъне ки кори ман худи дар ферма кор кардан, шумо да нишон додан, видео кардан нишон додан. Агар ки ман омада дар ферма видео намекардам, нишон намедодам, ида ман дар кор набуд. Ман ферма намеомадам. Суме ки дар ферма ман кор мекунам, ман ҳамира ба воситаи канал дар Тоҷикистон, дар худ блин Россия, худ дар Турсия, дар любой ҷо чени ҳами оили ки дар ҳами ферма мегиранд дар Англия, ман ҳами қадар сум кор мекунам ба воситаи блогерим. Пас дар шумо савол меояд ки ту дагда беақлӣ ки мераи давҷа чӣ мекунӣ? Кори ман омада видео карда кори ман мега ки савмишад приятно с полезным, то есть кори ман блогерия заодно кори ки мекунӣ ай ӯ якас баҳра барад, дар якас фоида боша. Дар бораи кор, дар бораи ферма тема тамом шид, ман мебурам бо дига кора съёмка мекунам, дар шумо мепартом. Ӯ кор тема тамом шид, мебурам бо дига кора дар бораи Англия съёмка мекунам, мепартом, шумо да то ки бинед. Темаи Англия умуман агар неинтерес нишид, одамо тамошо накардан, мебинед шумо бо. Ман вообще бо дига тема да мегзарам. И кори маҳай. А дар бораи оне ки шумо мегӯед ки дишови сила ё ки кори арзон ё ки дигараш, бародаро, ман намегӯям ки дар фермаи Англия кор кардан и ягон кори вишяй. Бале, ман қоил мешавам ки дар Англия кор дар ферма и ай ҳама кори пасттаринай, ай ҳама оили ки пасттаринай. Лекин соати кориш 10 аз 10 фунтай. Дар болои экран ман мебарорам ба се валюта, ҳам тоҷикӣ, ҳам рубл перевод мекунам. Агар шумо да савол, мардуми да ки ман видео мекунам, ҳам дар Тоҷикистонан, ҳам дар Россия, оё соати кори ҳами одамо ҳами қадари меғалта? Так что гапи лишни гап назанед. Мақсади ман ҳамон ки ҳамон одамое ки мисол ҳамон қадар вақти хичона сарф мекунанд дар Россия, дар кор, дар химникӣ, дар отношенияи безеб, дар чӣ хел нисбатшон рафтор мекунанд, накашдан оварда самара Англия мисол сум намета барои корум. Даже фирмае ки ман кор мекунам, яки фирмае ки ман туғри кардам ва мара сум наметавонад ки ман рекламашон кунам. Просто як хуби ҳамин рӯз ман имконият дорам, як хуби аз тарафи ман ба тамошобинам ки як рӯз бигӯянд ки одам рафта, я маълумоти кард ки мо дар кор буд.
якум сар мешава чандта шагае ва дар ин шагҳо чӣ дохил мешава. Ҷамъ кардани документҳо барои омадани якум. Дар документҳо чӣ дохил мешава? Загранпаспорт, справкаи несудимост обязательно. Яъне ки и документҳоро шумо ворид мекунед дар онҷо. Дигарш маълумотҳои шахсии хитона. Барои сумуш мепурсиден. Ман сумуша мегуфтам ки баъдан пурра гап мезанам. Барои он хотире ки ҳар одам аз ҳар ҷо меояд ва мепурсен ки аз куҷо рафта мешавад. Ва барои чӣ мегуфтам саросима нашин? Ҳамаша аз даиҷа мегум. Ман дар Россия будам. Уже ман ин кора биромадам интересоват кардам. Падават кардам. Чем як видео кардан чӣ хеле мерай. Падават кардам заявкара дар сайти Аграэйчер. Тарзи заявкаш чӣ хеле пур кунӣ ҳамаира саросима нашинозӣ. Дар давомаш мегум. Заявкара пур мекунӣ. Интизор мешавад ки туда занг бизананд. Вақте ки заявкара пур кардӣ, ты назначат мекунӣ время барои собеседования. Яъне ки через WhatsApp. Баъди заочнира гузаштан мешава шуморо даъват мекунанд дар очни собеседование. Вобастагӣ аён мекунад ки шумо мегзаред, намегзаред, аммо вақте ки заочни собеседование через WhatsApp мегзарад, агар ки шумо дар ҳамун собеседование гузаштин, шуморо бовар кардан, шумода назначат мекунанд очни собеседование, яъне ки даъватон мекунанд, моро даъват кардан Екатеринбург ҳар каса ҳар ҷо. На ҳама ҳолат время барои собеседование назначат кардан кушода. Яъне ки ждат мекунӣ, медрои соатҳои Англия қати муқоиса мекунӣ, нигоҳ мекунӣ ҳам соатҳое ки одамҳо камтар менависанд, ҳамон вақт биёед так записатсия кунӣ, як рӯзи муайяна шумо хати гап мезананд, яъне ки ҳолати шуморо мефаҳманд, шумо киен, чиен, оё шумо метавонед дар ҳамин условиҳое ки фермое ки шуморо мебаранд кор карда, ҳамаи моментҳоро, ҳамаи нюансҳоро мефаҳманд ва аз ҳама чизеш ки шумо дар собеседование мегзаронанд, мақсади собеседование мегзарондагӣ одам дар он ки ӯ бояд бифаҳмад ки оё ту ба Лондон омада фермаро тарк карда ба дигар ҷо намерафта бошӣ. Мақсадҳои шумо ранги ман мақсадҳои хеле нестандарт набошад. Мисол шумо на танҳо ба мақсади кор иҷо омадаиста бошед, ба мақсади блогерия ягон корҳои шахсии хитона дошта бошед ки хай ҳар одам ба ҳар мақсад меояд. И хелиш майле. Илтимос бародаро, вақте ки шумо ба мақсади кор ферма омадагиен, яъне ки муҳоҷират, кор кардан, гашта хона рафтан, тоқат кунен фермара напартоен. Барои чӣ? Барои ки ҳозир ҳам хеле хабар аст ки мумкин тоҷик узбекора дига қабул накунанд. Як официальный хабар нест, лекин ҳам хеле гап ҳастай. Ба чӣ хотир? Ба хотири оне ки ҳамин дута миллат заявкашонро пур мекунанд, меоянд ферма, лекин дар ферма кор намекунанд, мераванд стройка. Безебии кор дар чия? Безебии кор дар оне ки на танҳо худи шуморо дига фирма ҳамун Аграэйч қабултон намекунад заявкаотона ва худи ҳамун фирмае ки омада буден дига қабултон намекунад, ус беста ҳамин хел поток зиёд мешава, аз тални одамо ранҷ мекашанд, дигаро омада наметавонанд. Барои агар ҳадафи шумо танҳо коркунӣ боша, бародаро илтимос бестен тоқат кунед кор кунед. Баъд аҷа бисёр бародаро мепурсанд ки мешава через ҳамин визаҳое ки мақсад иҷо омаданда туғурӣ мекунанд ба ҳамиё Мексика биред. Ман ин намуд одаморо мепурсам ки барои чӣ ин гуна савол метан ва просто бародаро агар ки шумо ус рафтанӣ бошед, яъне ки тарафи Америка шумо визаи Мексикаро интересоват кардаиста бошед, лучши рақамҳое ки дар болои экран ҳозир мебурояд бинависен канали Мирзоёр Ғайюровта. Ӯ как раз дар Америка ва бо ҳамин кор сару кор дора. Официально центрш ҳамаш мисол қонуние. Бигирен корт набуд кунен, унҷа ҳаста имконияте ки бе даводави и хели мисол Англия омадан, айҷа виза кардан, ба Мексика рафтан исоса. Наоборот шумо дар худи ҳам Тоҷикистон ба визае ки бародар тайёр мекунад, шумо дар боли осонтар мешава. Айҷа ки омадем ба айҷа корпартоӣ карден бу даводав мешава, бу пишти корпартоӣ мақсад дига одамо ҳам ранҷ мекашанд. Ҳам баъд айҷа уже рафтан через Мексика уже не вариант в данный момент. Яъне ки аввал ҳаво буд мешид, леки ба хотире ки чанд проблема да уҷа шид, ин кор уже нереально шидест. Барои ҳамон иҷа фақат фикри муҳоҷирӣ агар дошта бошед, именно барои коркунӣ, барои кор биед. Авус рафтанӣ бошед, рақамҳои экранда занг занед. Дига кор мефоратон. Ин сол ша бирен, соли дига ша биен, бод дига через дига фирма дига кор да пайваст кунед ихтона. Мақсад корпартоӣ накунед. Дар бораи кор чӣ гуна, кор чӣ хеле, ман видео кардагим корҳо действительно, агар ки шумо допустим сари компютер кор кардагӣ бошед, офис кор кардагӣ бошед, намешава. Лекин основной массае ки муҳоҷират коркунӣ мерава, Англия барои ӯ танҳо интересное барои корш чиста кор кардан, ойлик хонашон бурдан, кор кунем бародаро. Биём и сезон кор кунам, бо бирам сезон дига бо биём, тогда раи хитона маҳкам nak. Yo? Yeah. What is it? SM Sharipov. No. YouTube. Yes. Thank you, bro. Иҷо омодан нози канала гирифтан, хиёлшон ки ман ба забони англисӣ кардаистам. Жалко ки забона намедонем. Баъдан шумо да даъват мешава очни собеседование, яъне ки аз пеш
ин ошни собеседованияш гуфтаистам ки нюансҳои хича дора. баъзе одамо гузаштагӣ нестанд ҳамира, яъне ки сум споридагиан чхели чанд суми буда камҷа 6000 рубли каош споридагиан обша нагашта ба ӯ бармегарда ба ӯ суму бармегарда. лекин дамо буда мо аз Москва Екатеринбург рафтем дар ошни собеседованияш чи аз как таково собеседование нест, дар уҷа қатит просто гап мезананд, тра мефаҳмонанд ки обши ҳамаро ҷамъ мекунанд, мефаҳмонанд ки ҳолат дар кор чӣ хелияй, чӣ гуна шумо кор мекунед, чӣ гуна шумо ойлик мегирен, ба чӣ корҳо ба чӣ мушкилиҳо рӯбарӯ метавонем бишен, чӣ гуна картаҳо мегирен. мисол ба кисати бародаре ки дар Лондон аракай бошанд ё ки шумо нав меомадагӣ бошен, дар бораи карташ шумо дар карта оформид мекунанд дертар, ба ӯ карта худаш дертар меяд, шумо дар камтар душвор мешавад ачӣ кардан. ҳаст бо картае ки виртуалан шумо медорен, осонак ссилка қай дар комментария дар описание ман мемонам. регистрация мекунен, виртуалиш мегирен, физическа ноомада, баъд аму менюш Русия хиди картара осонай. Виртуалниш фақат дар телефонтон аста перевод карда, через телефон оплачивать карда, ҳамаи кора карда метавонед. Виртуалниша баъд меҷихе ки то есть ки физически меҷихен заказат карту физическиш баъд меояд. Мақсад кортона буд када метавонед ишам бигзарем. Яъне ки дар собеседование шуморо мефаҳмонанд чихе карта бигирен, айкиҷо карта мегирен. Мақсад инами нюансҳои корира. Ки ёра бо баъде ки шумо ба ферма меоен, бо дар ферма бу дубора мегантон. Ничего особенного, короче говоря. Шумо метавонед ки сумбите наринагар кем хи имконият бошад. Дар собеседование баъди ин собеседование гузаштан шумо да шарт мемонанд ки рейсҳо ҳастай. Мисол потоки одамо. Дар вақте ки мо будем дута поток буд. Мисол моҳи майда буд, моҳи июнда. Тра меган интихоб ки майшда мера ё ки июншда. И барои чия? Барои ки группаҳо доранд дар Telegram, шуморо дар кадом группа партия ки шумо қади кадом группа мерен. Шуморо дар группаҳо мондан, шумо определит карден ки кай мерен. Шумо да вариант мемонанд ки аз куҷо мерен. Ана ки ҷои интересиш дар бораи шумо мепурсен ки мо аз куҷо рафта метавонем. Аз Тоҷикистонем ё ки аз Россия ё ки аз куҷо. шумо да якчанд вариант мемонанд новобаста оне ки шумо аз куҷо заявкаро пур кардагед. мисол дар ҳолати мо буд имконияти гирифтани виза аз Тоҷикистону аз Турсия. ба хотире ки Россия дар санксиони гурӯҳҳо дохил шудагӣ буд дар байни дигар давлатҳо, намешуд ки ай Россия барай. билета гирифтам, пардам омадам Тоҷикистон. дар бораи нархи шумо мепурсен ки чанд сум расход мешава. бо мегӯм ки смотря шумо аз куҷо мерен. дар ҳолати ма билет аз Москва то Екатеринбурга плюс кунен, ман наменависам чанд сум, барое ки билетҳо тағйир меёбад. хитон бизанем бибинем ки чанд сум меравад. ман наметавонам гуфта ки ҳамаи расходҳои ма чӣ қадар шид, барое ки нархҳои билет ҳар рӯз тағйир меёбад ва ҳар кас ҳар ҷо меравад. шарт нест ки ҳама ранги ма бояд биёяд. то Екатеринбурга туда обратно шавда уҷа истодан, баъдан аз Москва Тоҷикистон билет. баъде ки дар Тоҷикистон омади расидӣ, тда менависанд, яъне ки куратор, махсус куратор ҳастад, тра менависанд ки кай бояд бирай ба куҷо. адресу дар Тоҷикистон барои супоридани биометрият суратот отпечаткаи палсат барои визара гирифтан. анака пешаи визара гирифтан як ҷоша ма камтар пропустит кардам, амҷара фаромӯш накунед. пешаи визара гирифтан, яъне ки ба Тоҷикистон омаден уже собеседование гузаштен, шумо консулский сбор гуфтани гап ҳастай месупорен дар сайти Англияи худаш, официальный сайт Великобританияда. вақте ки вақта назначит кардан, ту мезани миёи ба ҳаму корхона бигем мешава ҳаму идора. отпечаткаи палса месупори, суратота месупори, паспорти загранпаспорта мегиранд. барое ки дар ӯ визара печат кунанд. виза дар ягон кас агар ягон бор нагирифта боша, просто як коғазай клеш мекунанд дар як варақи загранпаспортон. вақте ки шумо визара гирифтен аллакай, боз ҳамун куратортон дар группатон менависа ки касе визара гирифт, ба мо хабар бида. вақте шумо визара гирифтен хабар метавонед ки мақсад ма гирифтам ҳамаш. мақсад ин кори қин нест, шумо дар ҳамаша пешниҳод мекунанд, менависанд. вақте ки визара шумо гирифтен, мегантон кай билет бигирен. агар ки шуморо дарди буғум, дарди почак, дарди гурда, санги гурда, меъда ё ин ки мисли мавори агар харобу лоғар бошед, бухоҳед мисли ина якавори гузаштку агар ҳам хеле харобу лоғар бошед, метавонед ба ҳами ширкати шифофармо муроҷиат кунед. доруҳои гиёҳӣ дора барои тамоми дардҳое ки ман гуфтам, бо дигар мушкилҳо ҳам агар дошта бошед, метавонед муроҷиат кунед. доруҳои гиёҳӣ ҳамаш безарар. рақамҳо дар болои экран фаромӯш накунед, ай номи канал гап занда то ки ба шумо скидка кунанд. шумо фақат бидонед ки чӣ гуна шаго ҳастай, чӣ гуна расходҳо мешавад. баъд хитон дар ҳамун вақте ки хитон меоян, ҳамун вақт хати ба ҳисоб кунед. мисол мегирӣ якум дар иҷа расходе ки основное мешавад, и расходи худи билети аз то Лондона, то есть ҳамун вақте ки шумо падават мекунед, ҳамун вақт актуальни билета бизанед бинед. ай 330 фунти дига барои консулский сбори худи Великобританияй, ира ба зиёдтар расчёт бигирен. баъд дар дасттон обязательно где-то як 250-300 фунти дига сабой бигирен. хатон дар кор мешавад дар иҷа, барои чӣ ки дар иҷа шумо зарплататона 2 ҳафта пас мегирен. иша ба назар бигирен. барои расходҳои хитон хайд мақсад дар кисат сум боша, бо медонам ки чӣ хел бо хеле зури.
ба ғайрати мард агар нодор гардад нигоҳ ғайраташ кам мешавад, об рӯи ӯ бирезад, ҳамчун хокистар шавад, нутфаи фарзанди нар дар пушти марди қарздор ё арақ гардад бирезад, ё зиғам духтар шавад. Барои ҳам кисатонда сум бигирен. Далчи вақте ки гирифтен, омаден, дар группа гуфтантон, супориден. Баъдан вақте ки супориден, шумо дар визатона гирифтен, дар группа мегаантон ки билетора кай бигирен. Ҳамун вақти гуфтагӣ шонда, ҳамун воврима шумо билетора гирифтантон хубай. Барои чӣ хубай? Барое ки дополнительни расход намекунен. Билетора аз куҷо мегирӣ, аз куҷо мепарӣ. Яъне ки агар шуморо вариант додан ки аз Турсия бирен виза бигирен, шумо метавонед аз Турсияро виза бигирен, аз Турсия бипарен бирен. Ё ки шуморо хостен аз Тоҷикистон, аз Тоҷикистон даст идорашон. Супориден визатона аз амуҷа билет мегирен, мерен. Лекин ман дар Тоҷикистон ки будам, ман аз Узбекистон пардам. Барои чӣ хотир ки прямо аз Тоҷикистон ман рейс наёфтам. Нархи билета барои ҳам чӣ гуфта наметавонам ки ҳар каста ҳар хелай. Мисол мумкин аст ки шумо прямой рейс через Стамбул рост бипарен биёен Великобритания, билет нархиш дига мешава ва мувофиқи оне ки шумо кай билет мегирен ва дар вақти шумо чанд қадаре нархиш. Уҷам бо разницаи худша дора. Яъне ки ман рафтам мошини қатӣ Узбекистон, ай Узбекистон билети ман уже харидагӣ буд, мақсад ман через сайт гирифтам. Билета ман харидагӣ будам, ман бояд аз Узбекистон мепардам. Аз Узбекистон та пересад кашида худи Узбекистон да аз Бухоро то киҷо буд. Короче, будурани видео ҳаст тарзи омадани ма бинеша. Ма паймати муқассоз нест. Омадам и ҳамаш я билета пересадка қатӣ омадам уҷа, баъд дар дуруни Узбекистон та пересад кашид, баъд иву Стамбул, а Стамбул уже рост Лондон. Барои чӣ мегӯм вақте ки шумо дар нависондан ки ҳамун числа ҳамун соат билет бигирен, хубтараш барои чие ки вақте ки компания шуморо мегӯяд ки ҳамун числа ва ҳамун рӯз билет бигирен, и барои он хотир мегӯяд ки шумо вес компания мерен, аз фирмаи шумо ки шуморо даъват кардагиай махсус мошин роӣ мекунанд, то ки шуморо аз аэропорт ба ҷои кора биёранд. Ира хубиш чия? Шумо дар такси сум расход намекунед. Ман ки не хеле пофигист ҳастам, ман як рӯзи баъдтараш гирифтам, дертар, барое ки дар Тоҷикистон ман кор доштам, билета дертар гирифтам. Омадам гуфтанд ки чӣ ба билета дер гирифтӣ дар группа, мақсад ҳама уже бирафта як рӯз пешакӣ. Ман гуфтам ман ба худи худам мерам. Омадам дар аэропорт фуромадам, ба англисиҳои худам медонам ку ҳалло мен туда-суда, короче энди бромад. Ман гуфтам дар нами адреста дар корай бояд барӣ. 230 фунт ба фикри ман аз аэропорти Хитроу то ҷои кора ман омадам. Агар ки шумо, яъне ки ман агар ба мошини обши омадам 230 фунта расход намекардам. Лекин ба хотири оне ки ман мехостам чӣ қадар имкон дорам дертар биём иҷа, кор доштам, ман 200 чанд фунта жилет накардам, бигем расходш кардам. Всё уже шумо омаден дар дури Лондон расиден. Медароен, шуморо записатса мекунанд. Рӯзи якуми кори мара видеоро тамошо кунед ки чӣ хел мегзарад. Мақсад мерем бо ҳамун инструксия ки шуморо дар чӣ гузаштагӣ будан мефаҳмонанд, то инструксияро мегзаронанд. Рӯзи дигаш таблица ҳастай, дар ҷои кортон дар ҳамуҷа номертона менависанд, шуморо номер метан, мебуроен айпаи кортон мешин. Ато ишто масъалааш ки гуфтум бародаро саросима нашен дар видео мегуфтум барои чӣ хотир ки и кор бародаро сезоновия айни замон уже ҳама фирмаҳо пур шудагиа. Бисёр одамо ҳам мепурсанд ки брат именно дар фирмае ки ту видео карди дар ҳамуҷа моро мегиранд, мақсад пеши худ бием дигараш. Хотя пеши мо омадан якумаш ки имконият барои оне надорад ки фирмаҳо пур мешаванд, як дуюмаш ки ишо гарантировать намекунад ки ма дар куҷоём. Анаки бародаро ҷои интересниш. Ҳозир шумо мегӯед ки фақат гап задию, моро худи сайта нишон надоди, чӣ хел мо пур кунем, чӣ хел чӣ кунем. Бародаро ба ғайр аз оне ки шумо худи сайта пур мекунед, худи сайт Русия. Мисол мондагие ки ному фамилия, сурати паспорт, сурати худат, справкаи нисудимост, дар кора кстати справкаи нисудимост бигирен. Ҳамаи ҳамёро ба Русия просто пур мекунӣ, 12 шагаям қадаре пур мекунӣ, и осонае. Баъди бо шумо дастае ки бо пур кунен ва биспорен консулский сбора. У сайтш уже англисияе. лекин шумо дар инструксия ба забони русӣ роӣ мекунанд ё ки худтон метавонед перевод кунед. Барои ҳамин хотир майра дараҷа боло экран нишон наметам чӣ намемонам карда ки ман наметавонам дубора ҳозир падават кунам ма. Ҳам баъд ин ки ҳозир дига уже поток наёмадестай, маҳкам шудестай. Айни замон ман интересоват кардам, пурсидам аз бизнес админи ки дар видеои гуфтум ман маърака кардагиам барои кор, агар тамошо карда бошен, ман интересоват кардаги будам ки ҳозир метавонанд одаморо биёре. Гуфта буд ки не, ҳозир айни замон намешава. Вобшим сезон қати падават мекунӣ, сезони кори ки сар шуд падават мекунӣ, заявката қабул кардам ба мера. Сезон вақте ки сар мешава бародаро, ман худам видео мекунам, мегӯям ки сезон сар шудагиай. А барои чӣ гуфтам ки саросима нашен? Ман худам вақте ки сезон сар шуд мегӯям тон ки чӣ хел пур мекунем, нашод ёрдан доданаш, нашод чиш, ҳамаша иша решат мекунем. Ман дар инҷа барои чӣ? Ин масъалаша метавонед шумо вообще переживат накунед, вообще ягон фикри чизои зиёдиам накашен. Так что и кори ҳалшаванда. Ира мо ҳал мекунем по-любому. Так что бародаро инам хеле фикр ҳақиқатан дар комментария бинависен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.